ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. бародари азиз, хуш омадед ба канали мо. дар навбори имрӯза бародаро мошинҳои боркаши калонанд, комбайнҳоанд, моторолаҳоанд. бародаро баҳри шумо омода кардагим. ҳатман видеонавора то охир тамошо кунед. барои дастгирии канали мо як дона лайка биҷахед, дар канали мо меҳмон бошед, подписатсия кунед. дар шумо бародари азиз чизе маъқул боша ҳатман дар комментария бинависед. иншоалло мо кӯшиш менем баҳри шумо пешкаш кунем. ва шумо чизе фурӯшӣ дошта бошед, рақамҳои ватсап ман дар рӯи экран бигиред, равон кунед. иншоалло мо пешкаши харидорӣ мекунем. худо нигаҳбонтон боша. аз шумо ҳамин хоҳиш ҳам як дона лайка бародаро биҷахед, дар канали мо меҳмон бошед, подписатсия кунед. курси имрӯза дар рӯи экран. видеоро то охир тамошо кунед. худо нигаҳбонтон боша бародарои азиз. ина бародарон моторол японски бензинӣ қарор дорад дар шаҳри хуҷанд. моторол дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. соли баромадаш 2014 соли бародаро ҳамаш 100% кор мекунад, ягон камбудӣ надорад. нархша 20,000 сомонӣ мега, бо савдо карда мешавад. ина бародарон моторола хитон бинед, яктон ё дутон амтарио бор мебарад. бародаро касоне ки харидор бошед ё нашуд ин мотороли бензинӣ фаҳмидан мехоҳед, марҳамат бародарои азиз, рақамҳош дар рӯи экрани шумо. занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. грузовой камаз соли баромадаш 1995 соле бародаро 13 тонн бор мебарад. ҳамаш 100%. ина бештар маълумот дар рӯи экран навистагия бародаро. балонош наванд, ҳамаш 100% қарор дорад дар шаҳри Истарафшан. нархаш 85,000 сомонӣ бародаро, бо савдо карда мешавад. касоне ки харидор бошед нашуд ами камаз фаҳмидан мехоҳед бародари азиз, марҳамат рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. грузовой камаз соли баромадаш 1988 соли бародаро қарор дорад дар шаҳри Истарафшан. ҳамаш саста, яъне 100% мега. камаз дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. иш нархаш 80,000 сомониш мега бародаро, бо соҳибаш гуфтагие ки арзонан мешавад, савдо мешавад. бо касоне ки харидор бошед ё нашуд ами камаз, грузовой камаз фаҳмидан мехоҳед бародари азиз, марҳамат рақамҳош дар рӯи экрани шумо 3605 хати занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. грузовой камаз соли баромадаш 1990 соли бародаро. камаз дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Истарафшан. иш нархаш бародаро 100,000 сомониш мега. камаз састияниш аҷоиботай, 100,000 сомониш мега, бо савдо карда мешавад. ина бародаро камаза хитон бинед, беҳад камазои нави хубанд, састиянишу созай. касоне ки харидор бошед ё нашуд ами камаз фаҳмидан мехоҳед, марҳамат бародарои азиз, рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. грузовой газел қарор дорад дар шаҳри ҳисор. гуфтагӣ аз соҳибаш ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. як кабин, як мотор, як коробка ва ду балон тӯҳфа карда мешавад. харидори аниқ бошад мега бародаро. ина бародаро 3-4 чизига тӯҳфа карда мешавад. сӯзишвориш гази бензине бародаро. нархаш 75,000 сомониш мега, бо савдо карда мешавад. касоне харидор бошед ё нашуд ами зил фаҳмидан мехоҳед, марҳамат бародарои азиз, састияниш нави хубай. рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. бародаро ина комбайнои фурӯшӣ ду намудай қарор дорад дар шаҳри Турсунзода. барои гандум хӯрунакае, барои шоли хӯрунак бародаро. ду намудай ҳардуша ими акаманд. нархошо ба фикрам ҳарча як нарх гуфтагия амтарио якча фарои кагия нархша 65,000 сомониш мега. гуфтагие ки бо савдоран мешавад. дута комбайн барои гандум хӯрунак, барои шоли хӯрунак бародаро. касоне ки харидор бошед, марҳамат рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. грузовой газел валдай соли баромадаш 2008 сол бародаро. грузовой дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мотораш МТЗ мега, айрасия овардагиай, растамошка кардагиай. ҳам борташ 5 метрай, састияниш 100% қарор дорад дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ. нархша бародаро 105,000 сомонӣ гуфтагиай, бо худаш гуфтагие ки савдо карда мешавад.
касоне харидор бошед нашуд ами газел фаҳмидан мехоҳед бародаро, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. Гурӯзавои зил соли баромадаш 1987 сола қарор дорад дар ноҳияи Восей. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Марҳамат занг занед бегам, бо муомила дорад. сӯзишвориш газ бензинай. нархша 40,000 сомонӣ гуфтагия бародаро. ина мошина хитон ами зила хитон бинед. гуфтагия састаниш 100% ҳамаш кор мекунад, ягон камбудӣ надорад. бо сӯзишвориш ҳам бензинай, ҳам газ. касоне ки харидор бошед ё нашуд ами зил фаҳмидан мехоҳед, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. грузовик DAF 95430 соли баромадаш 2004 солаи бародаро, намедонам багаж дора надора. қарор дорад дар шаҳри Бохтар, Қурғантепа. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мега камбудӣ надорад, ҳамаш 100% гарантиш қатӣ. нархиш 125,000 сомония. 125,000 сомониш мега, боз конечно савдо карда мешавад бародаро. ина грузовик ранги фуравореай. марҳамат касони харидори рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед. грузовой Honda Porter соли баромадаш 2004 сол. қарор дорад бародаро дар шаҳри Бохтар, Қурғантепа. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ҳамаш 100% соҳиби ин мошин бародаро мега ки ҳамаш 100% гарантиш қатӣ. нархша 55,000 сомонӣ гуфтагиай, бо конечно савдо карда мешавад. ина бародаро Портера хитон бинед. састаниш гуфтагия созай. 2004 солай соли баромадаш. касоне ки харидор бошед нашуд ами Портер фаҳмидан мехоҳед, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо. грузовой Хово соли баромадаш 2014 солай бародаро. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. камаз вореай бародаро, камази калон фура вореай, чапакнакай. ҳамин фура дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ҳамаш балоно чизе ки дора мега созан. ина хитон бинед суратша. нархиш 350,000 сомонӣ, конечно 350,000 сомонӣ боша, значит нави хубай бародаро. касоне ки харидор бошед ё нашуд ами фура фаҳмидан мехоҳед, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. грузовик Mercedes Benz соли баромадаш 1995 сол. қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. мошин дар ҳолати хуби техникӣ ай. аҷош заводид мешавад, ҳамаш 100% борчам созай. ина бародаро хитон бинед. ҳамаш гуфтагия созай, нархшам бад нест, 90,000 сомониш мега. 90,000 сомонӣ бародаро, бо савдо карда мешавад. ина друнша хитон бинед. касоне ки харидор бошед ё нашуд ами грузовой фаҳмидан мехоҳед, марҳамат рақамҳош дар рӯи экрани шумо. ина бародаро мотор барои камаз қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. мотор дар ҳолати хубай мега. састаниш ҳамаш кор мекуна. фақат мақсад корфармидагиай. нархша 16,000 сомонӣ мега, пачка нестак. 16,000 сомониш мега, бо савдо карда мешавад. касони харидори марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо. Daewoo Damas соли баромадаш 2001 солай. сӯзишвори гази холиай. кузоваш хе калоной бародаро. объем мотор 1.1 коробка передачи механикай. мошин срочно фурӯхта мешавад мега. мошин қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. нархиш 30,000 сомониш мега, бо савдо карда мешавад. ай 30,000 сомонӣ бо савдо карда мешавад. касоне харидор бошед ё нашуд ин Дамаз фаҳмидан мехоҳед, марҳамат бародарои азиз рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. грузовик Honda Porter 1 соли баромадаш 2002 солай. мотор вагония бародаро, ходовой, коробка, задний мост, кузов ҳамаш 100% илтимос мега, беҳуда занг назанед. мошин ин Портер қарор дорад дар шаҳри Исфара бародаро, бахшиш дар шаҳри Исфара қарор дорад. нархиш 55,000 сомониш гуфтагиай, бо савдо карда мешавад. мега илтимос беҳуда занг назанед. касоне ки конкретни харидор бошед, марҳамат бародаро рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. грузовик Volkswagen соли баромадаш 2007 сол. қарор дорад дар шаҳри Турсунзода. нархиш 120,000 сомонӣ, бо савдо карда мешавад. касоне харидор бошед
ё нашуд ами грузовик фаҳмидан мехоҳед, фосфлагер грузовик фосфлагер бародаро састаяниш 100% гарантиш қатъӣ на салоша хутон бинед. касони харидори марҳамат рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. бародарои азиз, аз ҳамаи шумо миннатдорам. ҳазор раҳмати калон. худо нигаҳбонтон бошад.